салом, мехостам шумоёнро бо Меҳринисо шинос кунам. Меҳринисо тӯли 2 сол мешавад, ки дар ширкати бонуфузи Фаберлик кор ва фаъолият мекунад. Яке аз директорони пешқадами ин ширкат мебошад. омӯзиш ва регистратсия бепул барои шумоён нишон медиҳанд. соҳиби як духтарчаи ширинак мебошад ва мехоҳад занҳои хонашинро дастгирӣ кунад, ки яке аз занҳои пешрафта шаванд. кор танҳо бо тариқи онлайн. агар шумо кӯшиш кунед мисли Меҳринисо яке аз директорҳои ин ширкат мешавед, тарзи осонии корро ба шумо меомӯзонад. номери ватсап дар рӯи экран. метонем бо Меҳринисо дар тамос шавем. Салом, созед насед? Алайкум. Чо кадан магазини нав гирифтен? Муборак шавад. Иқа ёхшруванет, адиалчико тамошобино, ира бинени қафасонакан. Касоне ки кудакона либос пурсидаги буд, марамад бозори Корвон, тарафи Тилобозор тамошобино, ира бинени қахшрувай. Тарафи Тилобозор тамошобино, даҳм дарвоза, дасти чап якм қатор. ҷои апаё иша, марамад биёен, иша бинени чи қахшручае. И чанд пул будай? Вай, қафасона ира диден духтарако. 400 сомонай бо арзон мешава. Иш 200 сомон. Ин 200 сомон. Ва ира бинен тамошобино. И қахшруван ино 200 сомон. Мана 150 сомон сар мешав. Ина кора бинен чи қахшручан тамошобино. Ҳамаш турецки беҳад сифати хуб дорад. Ина аз амин навараждиён сар карда то чанд солара? То мактаб мерафтагира размер буда диден. Марҳамат биёен. Ина двойкачиҳои хушрӯ ҳаста иҷада. Ина бинен чи фасонакай комбинзонакҳои хушрӯ доранд. аҷоибот интихоби васе. Баъд ана ин кваё дига цветошам ҳаста па? Аз ино дига цветошам дорем. Хутаро нигоҳ кунен. Дига цветошам ҳасти 400 сомон нигоҳ кунен. Намқа хушрӯвай. Як бор биёен да тамошобино. Ина беҳтарин. ҳатман ина касоне ки навараждиёни либосакҳои фасон, конверт, адиёл, курпа чизе дар кораашона ҳатман ин нуқтаи савдо биёен. Вай қахсучаниё. Мана турецки тоза 120 сомон. Марамад биёен бо худтон тамошо кунед. Марҳамат кунед. Ваё чанда напа? Кадом ино? Ҳо. Ино 120 сомон. Ҳамаш? И қахшручан тамошобина ваёра бинен 120 сомон. бачагиш духтариш чи? Духтаришам 120 сомон. Ва қафасончан турецки тамошобина. Ана инош камизонако 150 сомон. духтарона дорем, ҳам бачагона. Тоза турки марамат биёен. касонеда ки дар корай биёен айпеш бо бинен. Доставка дорен? Доставка дорем. касоне ки омада наметонанд доставка мекунанд тона марамат. қафасона охира бинен тамошобино ҳами аҷоибот некем. Ина нигоҳ кунед цветош ҳастай тамошобино. Мана ин бошад 200 сомон мана инаш. Иш 200 сомон. хулас беҳтарин интихоб. умуман ҳама чизи кӯдакона аз ҳами ҷои мо бо нархи дастрас меёбем. бозори Корвон, тарафи Тилобозор тамошобино, даҳм дарвоза, якм қатор дасти чап. ҷои апаё иша. Марҳамат занако бие мана. И қахшручае барои кӯдакоа. Мана барои кӯдак. Ва духтаро и муслинай нигоҳ кунен. Чӣ хушрӯай материалаш? Чанд сомае? 90 сомон. фасони бад 90 сомон. духтаришам ҳастай, бачагишам ҳастай. метавонен биёен айпеш бо тамошо кунен. ина адиёлчора бинен охи вязани фасон. аҷоиб. ва ин аст ки чоша бинен охи. ҳамаи цветош ҳаста. ино чанд пула? 20 сомон будай. ирае қафасон и бора хитон оварде напа? И бори навтонай? И борои нав. Марҳамат бе як бор. ина цветош ҳастай диде? 20 сомон. Мана хеле чизако дори мана. ишам фасона. иш чанд пул? Ина чанд пул бетсем? Фарҷун? 200 сомон. ҷон. 200 сомон ишам хушрӯа. тамошобино. ана инош ба хушрӯ вязкош духтаро. ира бинен ҳам духтарӣ ҳам бачагӣ ҳаст. аллакай зимистон омадастай метавонед аз анаи моделҳоям харидорӣ кунед. ино чанд пулиян вязаниё?
180 сомон тамошобина хушругиша диден дохилаш ин хеле мех дора аҷоиб бадиалчикои вязанаи фасон зони дастрас хулас интихоб хеле зиёда омада тамошо кунен марҳамат ана ин намудакошам ҳаста ина қитачаку ползункию ҳамаи чи ҳастай гуфтако ҳама чизи навинка дорем марҳамат кунед мана ҳишотиабон мана бине мардум иёра бинен духтаракои қахшручаяне 20 сомонай диден гулфичакои фасонак барои кӯдакои шумо мана 20 сомон марамат бозори корвон тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза мешавад духтаро якм қатор дасти чап 10 дарвоза ки дуромаден дасти чап якм қатор ҷои апаи оиша марҳамат 20 сомон ҳамаи цветош ҳастай касе ки омада наметавонанд нависен худшон дарав доставка мекунанд иҷода ползункиёи хушрӯ ҳастай ҳама чӣ доранд барои кӯдакако